Агар вай духтур маълумоти олии тиббӣ дошта бошад, дар муассисаи тиббии давлатӣ дар деҳот кор кунад. Чанд сомонӣ барои аскар дода мешавад? Бо сабаби беморӣ, агар аз рухсатӣ пеш аз муҳлат рухсатӣ шуда бошад, бо сабаби маҷрӯҳӣ ё ярадор, ҳамонам се категория дорад: сабук, миёна, вазин ва охиринаш, худо нишон диҳад, ин бо сабаби вафоти сарбоз ё хизматчии давлатӣ. Вазорати мудофиа ягон ҳисоботи кушода дорад? Ягон оморе, ки ба чанд нафари онҳо суғуртапулӣ дода шуд, нест. Умуман, ҳамин кӯмакҳои яквақта ин чӣ хел аст? Масъалаи гирифтани кӯмакпули яквақта ин қадар проблема нест, муаммо нест. Муаммо бисёртар дар вақти гирифтани суғуртапулӣ. Салому алайкум, бо шумо Ҷамшеди Маъруф. Хушомадед ба Дастархон. Салому алайкум, бо шумо Ҷамшеди Маъруф. Хушомадед ба Дастархон. Маъмулан дар рӯи дастархон таом мехӯрам, вале дар як вақт бисёре аз масъалаҳои муҳим ва суҳбатҳои хос маҳз сари дастархон сурат мегиранд. Дастархон аз аввалин подкастҳои тоҷикӣ дар Тоҷикистон аст, ки дар он ҳама чиз ва барои ҳамагон ба баҳсу баррасӣ кашида мешавад. Фасли аввали подкасти мо доир ба сабабу омилҳои сарбозшикорӣ ё аблаваи ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ бахшида шудааст. Ин нашри 10-уми подкасти мо, ки аз нашрҳои охирини мо ҳисобида мешавад, суолҳо аз тамошобинону шунавандагон ном гирифта, онро бо ҳамроҳии Музаффар Бобоҷонов, раиси Иттифоқи волидайни сарбозони вилояти Суғд, мавриди баррасӣ қарор медиҳем. Хушомадед, устод. Ассалому. Устод, саволҳое, ки барои мо ҳангоми таҳияи нашрҳое, ки гузашта мо пешкаши тамошобинон ва шунавандагон карда будем, саволҳо маҳз ба, гӯем ки, суҳбатҳои шумо пешкаш шуданд. Аз ҳамин хотир мо шуморо даъват кардем, ки ба он саволҳо хуб мешавад, ки шумо ҷавоб диҳед. Раҳмат. Суоли аввалин ин аст, ки оё донишҷӯёне, ки дар Донишгоҳи тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил менамоянд ва баъд аз хатми ин донишгоҳ ба хизмат ҷалб карда мешаванд ё не? Дар ин маврид мо ҳам илова мекардем, ки на танҳо фақат донишҷӯёни тиббӣ, балки умуман дар маҷмӯъ, ки мо дар нашрҳои аввали худомо, гӯем ки, дар ин бора гап зада будем, ки оё донишҷӯҳо низ рафта метавонанд ё на, магистрантҳо. Дар ин масъала камтар бо ҳам рӯшноӣ меандохтед ва дар бораи он ки чаро маҳз донишҷӯёни тиббӣ ишора кардам, барои ман ҳам шавқовар аст, ки аз шумо шунавам. Албатта, шумо дуруст гуфтед. Баъд аз қарори қонуни нав дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, ки 29 июни моҳи январи 2021 қабул шуда, аз 2 феврали 2021 мавриди амал қарор гирифт, ҳамаи донишҷӯён дар вақти таҳсил фақат бакалавр ва мутахассис ба таъхир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ доранд. Дигар магистратура, аспирантура, докторантура ва ғайраҳо ҳуқуқи худро барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват гум карданд. Инчунин шумо дуруст гуфтед, ба ман ҳам ба ин оиди ин масъала бисёр саволҳо метиҳанд, ки масалан мо кафедраи ҳарбиро хонда бошем ё ки дар донишгоҳи тибби ки 6 сол мехонем, ки бо барои чӣ рафта бо хизмат кардана мо дар кор? Барои он ки қонун ҳам хеле қабул шуд. Мо барои он ки озод бошем, як олими бузург гуфтааст, ки бояд ғуломи қонун бошем. Пештар масалан шахсоне, ки дар мактабҳои олӣ, ки дар он ҷо кафедраи ҳарбӣ доштанд, пас аз хатми кафедраи ҳарбӣ як моҳа ҷамоат мегузаштанду соҳиби унвони афсари эҳтиёт мешуданд. Ҳозир пас аз як соли хизмат, ин маънои онро дорад, ки ҳамаи донишҷӯён, ки пас аз хатми мактаби олӣ, фарқ надорад, ки дар он ҷо кафедраи ҳарбӣ буд ё не, бояд рафта хизмат кунанд як сол. Донишҷӯёне, ки дар он ҷо кафедраи ҳарбӣ буд, дар ҳамин донишгоҳи худашон ки хатм намуданд, онҳо пас аз як соли хизмат соҳиби унвони афсари эҳтиёт мешаванд. Гуфти шумо дурусттар, ки бисёртар ҳамин масъалаи шахсоне, ки донишгоҳи тибро хатм намуданд, савол метиҳанд. Гап дар ин ҷо аст, ки пас аз хатми донишгоҳи тиббӣ вай ҳоло духтури пурра нест, барои ки вай бояд интернатура ё ки Ординатура гузарад. Баъд инҷо савол медиҳанд, ки барои чӣ ки дар қонун гуфта шудааст, ки киҳо барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ доранд, агар вай духтур маълумоти олии тиббӣ дошта бошад, дар муассисаи тиббии давлатӣ дар деҳот кор кунад, лекин пас аз хатми донишгоҳи тиб вай ҳоло духтури пурра ҳисоб намешавад, барои ин ки вай бояд интернатура ё ки ординатураро гузарад. Интернатура ин чӣ? Интернатура ин ихтисосгирии баъди дипломии шахсе, ки маълумоти олии тиббӣ дорад. Вай дар ҳамон муассисаҳои тиббие, ки дар он ҷо база барои омода намудани ҳамин хел духтурон аст, дар он ҷо гузаронда мешавад. Баъди вай ки дуюм зинаи баланд бардоштани такмили ихтисос барои донишҷӯёне ки ё ки шахсоне, ки таҳсилоти илмӣ доранд, ин ординатура. Ординатура фарқе дар ин ҷо, ки вай дар дигар муассисаи тиббӣ ҳам гузаронда мешавад, лекин зери роҳбарии табибе, ки унвони илмӣ дорад, ё табибони пуртаҷриба. Баъди гузаштаи ин як сол, 2 сол вай духтури пурра ҳисоб шуда, ба ӯ барои муолиҷа намудани шаҳрвандон гӯё ки мо боварӣ метиҳанд, ки ӯ муолиҷа карда метавонад. Барои ҳамин як чизро қайд кардани ҳастам, ки шахсоне, ки пас аз хатми донишгоҳи тиб бояд барои он ки духтури пурра шаванд, ҳамин хел агар гӯем, агар бояд ординатура ё интернатура гузаранд, лекин пас аз хатми донишгоҳ ва гирифтани диплом онҳо ба сафи артиш даъват карда мешаванд ба муҳлати як сол. Аз сабаби он ки қариб ки ҳамаи онҳо кафедраи ҳарбӣ доранд, пас аз як соли хизмат ба онҳо унвони афсари эҳтиёт дода мешавад. Дар мисоли магистрантҳо чӣ мегӯяд, устод? Дар қонун омадааст, ки қонуни нав, умуман дар қонуни кӯҳна гуфта, шахсоне, ки таҳсилоти олии касбиро дар ҳамон муассисаҳоро хатм намуданд ё ки таҳсил менамоянд, гуфта буд. Ин маънои инро дорост, ки вай на ҳамаи бакалавр, мутахассис, магистратура, аспирантура, ҳамаи инро дар назар дошт, барои ин ки аспирантура, докторантура, интернатура ва ғайра ин пас аз баъд аз диплом такмили ихтисос ё ки таҳсилоти иловагӣ ҳисоб мешавад. Дар қонуни нав бошад, ҳаминро дақиқ намуданд. Дар он ҷо гуфта шудааст, ки бори аввал шахсоне, ки аз рӯи ихтисоси бакалавр ё ки мутахассис таҳсил мекунанд, бакалавр и специалист. Ин маънои инро дорад, ки якумаш, калимаи бори аввал маънои онро дорад, ки агар вай хонда бошаду бо ягон сабаб хориҷ шуда бошад ва бо аз нав барқарор шуда бошад, вай аллакай ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъватро гум мекунад. Ва ба таъхири андохтани муҳлати даъват фақат ба ҳамон шахсоне, ки дар ҳамон бакалавр ё ки ҳамчун мутахассис таҳсил мекунанд, масалан магистратура ё дигар пас аз хатми мактаби олӣ давоми таҳсилоти иловагӣ мегӯяд, онҳо аллакай ҳуқуқи худро барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват гум карданд. Ҳамин масъала савол бисёр, лекин ман бояд таъкид кунам, ки қонун ҳам хел қабул шуд, мо бояд қонунро иҷро кунем. Дигар ҷои гапи зиёдатӣ нест, ба фикрам. Хуб, саволҳои минбаъдаи мо вобаста ба масъалаи суғурта ва кӯмакпулӣ ҳаст. Умуман, дар мисоли суғурта, вақте ки мо дар нашрҳои гузашта ҳамин масъаларо мавриди баррасӣ қарор додем, хеле зиёд нафарон ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар умуман дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштаанд, ки мавзӯи хеле муҳим аст, ва ман пай бурдам, ки барои зиёди, гӯем ки, тамошобино ҳамин масъала каме норӯшан мондааст ё ин ки аз он бехабар ҳастанд. Ва вақте ки мо мавриди баррасӣ қарор додем, гӯё ки баъзе аз нафарон нав фаҳмиданд, ки сарбоз низ ҳақ ҳуқуқ доштааст, ки ҷони худро ба қавле суғурта кунад. Хуб, савол ин аст, ки мепурсанд, ки суғуртаро Вазорати мудофиа мебарад, аз ҳисоби кӣ, яъне аз буҷаи давлатӣ гирифта ба ширкати суғуртавӣ медиҳад, гуфта савол кардиям. Албатта, ҳамаи хизматчии ҳарбӣ дорои ҳама ҳуқуқҳое, ки дар Конститутсия дарҷ шудаанд, соҳиб мебошад, аз он ҷумла барқарор намудани зараре, ки ба он расонда шудааст, аз он ҷумла Дар вақти дар қонун муайян шуда барои гирифтани кӯмак пулӣ яквақта ёки суғуртапулӣ аз рӯи қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ ба таври хатмӣ суғурта кунонда мешаванд ва ин суғуртакунонӣ аз тарафи Вазорати мудофиа гузаронда мешавад. Албатта, ба Вазорати мудофиа як маблағи муайян ҷудо карда мешавад ва ин маблағи муайянро боз Вазорати мудофиа ба ҳамон агентии суғурта барои суғуртаи хизматчиёни ҳарбӣ мегузаронад. Вай фарқ надорад, аз рӯзи аввале ки хизмати ҳарбӣ сар шуд, вай аллакай ҳамчун суғурта карда шуда ҳисоб мешавад. Кадом рӯз хизмати ҳарбӣ оғоз карда мешавад? Биёед, дар бораи шахсоне, ки ба тариқи даъват ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд, гап занем. Аз ҳамон рӯзе ки вай дар даст даъватнома барои ба қисми ҳарбӣ равон кардан дошта, ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир шуда, худро дар ҳамон рӯйхат қайд кунанд, ки ман барои бо даъватнома барои хизмат кардан омода, аз ҳамон вақт сар карда вай ҳамчун хизматчии ҳарбӣ ҳисоб мешавад. Ва аллакай дар ҳолатҳое, ки дар қонун агар пешбинӣ шуда бошад, дар ҳамин ҳолат рӯй диҳад, вай барои гирифтани суғуртапулӣ ҳуқуқ дорад. Масалан, Худо нигоҳ дорад, ки ин воқеъ нашавад, масалан, вай аз ноҳияи Бобоҷон Гафуров вақте ки барои хизмат ба ноҳияи Бобоҷон Гафуров ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир шуд, баъд бо автомобили ӯро барои гуселондан ба комиссариати ҳарбӣ дар роҳ агар оварда шуда, ягон ҳолат рӯй диҳад, масалан, ҳар гӯем, ягон ҳолати ногувор шуду ярадор шуд, Худо нишон, дар ҳамон вақт аллакай ба вай ҳамчун хизматчии давлатӣ кӯмакпулӣ яквақтаю суғуртапулӣ дода мешавад. Аз ҳамин рӯзе ки, гӯем, соати аввале ки вай категорияи ёки вазъи ҳуқуқии хизматчии ҳарбиро гирифт, ӯ барои гирифтани суғурта дар ҳолатҳое, ки дар қонун муайян шудааст, барои гирифтани суғуртапулӣ аллакай вай ҳуқуқ дорад. Ин вай ба тариқи хатмӣ ва ба тариқи автоматикӣ. Аз тариқи вай ягон ё ариза нависtan, ё ягон ҳуҷҷат пешниҳод кардан, ягон чиз лозим нест. Умуман ҳатто фикрам намекунад, мумкин ҳатто надонадам, ки вай аллакай ба таври хатмӣ суғурта карда шудааст. Хуб, ҳамин вақте ки пардохт карда шуд маблағаш, мепурсанд, ки ҳаҷми он суғурта чӣ қадар аст: 100, 200 ё ин ки чанд сомонӣ барои аскар дода мешавад? Фаҳмо. Аввал, пеш аз инро гуфтан, ман як камтар гуфтанӣ ҳастам, ки дар кадом вақт суғуртапулӣ дода мешавад. Дар ҳамон якум, дар ҳамон ҳолате ки ӯро ғайри лоиқи хизмат аз рӯи вазъи саломатӣ донистанд. Масалан, ӯ дар вақти хизмат касал шуд ва ӯро комиссияи тиббӣ дар госпиталҳои ҳарбии ҳамон гарнизон ғайри қобили хизмат донистанд. Ин якум категорияш. Дуюм категорияш: сарбоз дар вақти адои хизмат маҷрӯҳ ё ярадор шуд. Ин дуюм категория. Хат сеюм категория, Худо нишон диҳад, вафот кард. Ана акнун агар шахсе, ки аз рӯи вазъи саломатииш ғайри лоиқи хизмати ҳарбӣ дониста шуда бошад, ба ӯ панҷ маоши ҳадди аққали дараҷаи якум. Дараҷаи якум, умуман, дараҷаи якум маоши ҳадди ақал ин чӣ маъно дорад? Ҳар як категорияи хизматчиёни ҳарбӣ аз рӯи категория маблағ мегиранд. Ама пасташ ин ҳисоб кунем, хайр, дағалона бошад, 410 сомон. Ин маоши ҳадди аққали дараҷаи якум. Гӯем, ки аз рӯи саломатӣ ғайри қобили хизмати ҳарбӣ дониста шуд, ба ӯ ҳуҷҷат пешниҳод мекунанд ва аз рӯи ҳамон ҳуҷҷатҳо ҳамон маблағро мегирад. Лекин ин маблағ вай агар аз сабаби беморӣ рухсатӣ рафта бошад ё ки маҷрӯҳ шуда бошад, маҷрӯҳ, ярадор шуда бошад, ҳамон ярадору маҷрӯҳ ҳам гурӯҳи сабук, гурӯҳи миёна ё гурӯҳи вазин, ё вафот карда бошад, аз якдигариш фарқ мекунанд. Барои ин ки вай бояд ҳамин суғуртапулиро гирад, ба вай ҳуҷҷатҳо аз қисми ҳарбӣ ба дасташ месупоранд. Вай омода дар ҷои зист ба ҳамон мақомотҳои суғурта бояд муроҷиат кунад. Мақомотҳои суғуртаи шаҳру ноҳия ба мақомотҳои суғуртаи вилоятӣ ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунанд ва мақомотҳои вилоятӣ ба Агентии суғуртаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Албатта, ин камтар вақта зиёд мегирад ва ин масъала якду шикоятам ҳаст, барои он ки якум шикоят ёки якум айби Ин аст, ки командирон на ҳама вақт барои омода набудани ҳамин ҳуҷҷатҳое, ки барои гирифтани суғуртапулӣ пешниҳод карда мешавад, на ҳама вақт ба таври ҷиддӣ рафтор мекунанд. Ана ҳисоб кунед, ки вақте ки вай ба ноҳия супорид, ноҳия ба вилоят, вилоят вақте ки ба ҷумҳурӣ мефиристонад, ин худаш аллакай ҳамин ҳуҷҷатҳо рафта омада 3-4 моҳ мегирад. Агар вай ҳуҷҷат камтар хатогӣ дошта бошад, пас гардонанд, агар боз аз нав ин инстансияро ҳамеша гузаштан даркор, ин ки 7-8 моҳ, қариб ки то як сола давом мекунад. Фикр мекунам, ки дар ин ҷо айби асосӣ ё ки гунаҳкори асосӣ ин ҳамон командирони қисми ҳарбӣ, ки ба ҳамин омода намудани ҳамин ҳуҷҷатҳо ин қадар аҳамияти ҷиддӣ наметиҳанд. Хайр, агар камтар хато шуда бошад, ба фикри ман, дар ин ҷо гуфтам мумкин, ки ҳамон агентии суғурта ҳам ин қадар намехоҳанд, ки ҳамин маблағро диҳанд. Онҳо мехоҳанд, ки ҳамаи документҳо бояд пурра бошанд. Ман фикр мекунам, ки ин албатта ҳуқуқи онҳо мебошад. Ҳама ҳуҷҷатҳо пурра буданаш хеле хуб аст. Албатта. Маблағашро бо пардохт кардан. Ана инаш ки масъала камтар. Вақте сухан дар бораи маблағ ки рафт, ҳама вақт гирифтани он хеле хуб аст, аммо додани он фақат мушкил аст. Барои суғурта ин ҳисоб кунед, ки вай аз фоидаи худаш медиҳад. Агар маблағи суғурта карда шуда чӣ қадар ба ҳамун суғурта монад, ба фикри ман, ба он ин даромади онҳо ҳисоб мешавад. Гуфти шумо, ки маблағ додан камтар душвор. Яъне аз ин бармеояд, ки устод, маблағи додани, масалан, суғурта вобаста ба ҳамун вазъи саломатӣ бо назардошти ҳамин муайян ва пардохт карда. Албатта, бо сабаби беморӣ, агар аз рухсатӣ пеш аз муҳлат рухсатӣ шуда бошад, бо сабаби маҷрӯҳӣ ё ярадор, ҳамонам се категория дорад: сабук, миёна, вазнин, ва охиринаш, худо нишон диҳад, ин бо сабаби вафоти сарбоз ё хизматчии давлатӣ. Ташаккур зиёд. Хуб, мепурсанд, ки устод, суғурта умуман ҳар моҳ дода мешавад ва ё якбора ба тамоми вақти хизмате, ки масалан агар як сол ё 2 сол хизмате кард, дар ҳамон маврид якбора ҳамаш пардохт карда мешавад? Гап дар инҷа, ки ӯро ба ҳамон, агар ба хизмати яксола ё 2 сола даъват карда шавад, ӯро ба ҳамин муҳлат суғурта мекунанд. Вақте ки ҳамин ҳолатҳое рӯй дод, ки бояд суғуртапулӣ ба ӯ дода шавад, ҳаминро ҳисоб мекунанд, ки вай фарқ надорад, вай яксола бояд хизмат мекард ё ки 2 сола хизмат мекард, вай фарқ надорад. Агар вай шахсе, ки як сол бояд хизмат мекард, ё ки шахсе, ки бояд 2 сол хизмат кард, ҳардуяш бо сабаби касалӣ, беморӣ пеш аз муҳлат аз хизмат рухсатӣ шуда бошанд, ба ҳарду онҳо як хел маблағ суғуртапулӣ пардохт карда мешавад. Вай фарқ надорад, ки вай як моҳ хизмат кард, 2 моҳ хизмат кард, як сол, ё ки вай ба як сол барои хизмат кардан даъват шуда буд, ё ки ба 2 сол, ин фарқ надорад. Яъне дар инҷа камтар шарҳ диҳем барои тамошобинон ва шунавандагон, ки суғурта ин чизе нест, ки ҳар моҳ пардохт карда мешавад. Яъне суғурта он чизе аст, ки вақте ки дар давоми хизмат агар ягон ҳодисае ба худи сарбоз рух диҳад, масалан, ё як бор ё ду бор, дар ин сурат пардохт карда мешавад. Агар гӯем, ки дар давоми хизмат ягон ҳодисае рух надиҳад, пас вай аллакай суғурта намегирад. Не, суғурта намегирад. Дуруст, чунки ман аз ҳамин суолам хеле фаҳмидам, ки гӯё ки ҳар моҳ, яъне сарбоз ҳақ дорад. На, дӯстони гиромӣ, балки бинобар оне ки масалан инҷо устод гуфтанд, суғурта вобаста ба вазъи саломатие, ки дар давоми хизмати ҳарбӣ, худо нокарда, ягон чи рух диҳад ба шумо, шумо ҳақ доред, ки онро бигиред. Агар шумо дар давоми хизмат ягон чи ҳодисае, аввалаш ин ки илоҳӣ рух надиҳад, лекин агар рух надиҳад, шумо онро гирифта наметавонед. Дар ҳамон ҳолатҳои суғурта, ки вай бо сабаби беморӣ, ярадорӣ ё ки маҷрӯҳӣ аллакай вай пеш аз муҳлат аз қисми ҳарбӣ рухсатӣ шуд, аз он ҷумла дар ҳолати вафот карданаш. Мисли ки агар мо мошини худамонро суғурта кардем, худо нокарда, ягон чи дучор шуд, дар ҳамин ҳолат мо метавонем, ки мошини худамонро, масалан, маблағ гирифтед, лекин баъди вай кардан, баъди як сол аз они мошинатон вай кашед, шумо дуюм дафъа гирифта метавонед, лекин аз они як маротиба, фақат пас аз рухсатӣ шудан пеш аз муҳлат, ҳолати маҷрӯҳӣ, ярадорӣ ё ки беморӣ, ё ки вафот кардан. Хуб, суғуртакунии аскарон аслан худаш кай оғоз шудааст? Оё дар ин ҷода қонун ё фармоне ҳаст, гуфта мепурсанд. Чунки ин суол аз он ҷиҳат пайдо шуд, ки ба назари ман, ки яъне нав фаҳмидагӣ ҳастанд, касе дар ин бора маълумоти пурра ҳам надодагӣ буд то ин вақт. Ба ҳамин хотир мепурсам, ки ман кай пайдо шудагӣ аст дар Тоҷикистон? Дар Тоҷикистон якумин қонуне, ки худи мо қабул кардем, қонун дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизматӣ соли 93 буд. Аз ҳамин, дар ҳамин қонун аллакай ҳамин масъалаи суғурта бардошта шуда буд. Соли 93? Соли 93. Ин маъно инро дорад, ки аз соли 93 мо аллакай хизматчиёни ҳарбие, ки даъват карда мешуданд, онҳо ба таври хатмӣ суғурта карда мешуданд ва ба онҳо дар ҳолатҳое, ки дар қонун таъкид карда мешавад, ҳамин ҳолатҳо рӯй диҳанд, ба ҳамаи онҳо суғуртапулӣ дода мешуд. Албатта, маблағ он бисёр кам буд, ҳозир маблағ бисёртар шудааст, лекин аз соли 93 масъалаи суғурта дар қонунҳои мо ҳаст. Суғуртаи хатмии хизматчиёни ҳарбӣ тариқи даъват ё тариқи ихтиёрӣ ба хизмат, ин фарқ надорад. Хуб, боз як суоли дигар аст, ки мепурсанд, ки оё доир ба ҳамин суғуртакунии аскарон Вазорати мудофиа ягон ҳисоботи кушода дорад, ки масалан гӯем, ки дар давоми як сол, барои мисол, агар ҳисоботро назар кунем, чӣ қадар сарбозро масалан суғурта карданд ё ин ки ё афсар аст, хулас, он нафаре, ки хизматчии ҳарбӣ ҳаст, ки суғурта кардан, оё ягон оморе ҳаст? Ин хел омор нест, якум. Дуюмаш ин ки ҳар сол аз рӯи ҳамон воситаи ахбори омма мо медонем, ки ба қисмҳои ҳарбӣ 16-20 ҳазор даъват карда мешаванд. Ҳамаи онҳо ба таври хатмӣ, ба таври автоматикӣ суғурта карда мешаванд. Ин як. Дуюмаш, ягон оморе, ки ба чанд нафари онҳо суғуртапулӣ дода шуд, нест. Мумкин ин ягон сирри махфӣ ҳисоб карда мешаванд, ки нест. Лекин ман медонам, ки аз таҷрибаи худ гуфта метавонам, ки ман дар ҳамин комиссариати ҳарбӣ зиёда аз як сол комиссари ҳарбӣ шудам, чун хизмат кардам. Ман гуфта метавонам, ки агар сарбоз бо сабаби беморӣ, бо сабаби маҷрӯҳи ярадорӣ пеш аз муҳлат рухсатӣ шуда, ҳамроҳи худ ҳуҷҷатҳоро оварда бошад, баъд ман ҳоло ягонташа мобайни 11 сол, зиёда аз 11 сол во нахӯрдам, ки ба онҳо ҳамин суғуртапулӣ дода нашуда бошад. Аввал миқдор камтар буд, сони миқдор зиёдтар шуд, лекин ҳамаи онҳо суғуртапулиро мегиранд, барои он ки ин дар қонун гуфта шудааст, дар қонун, ва ин ҳуқуқи ӯ мебошад. Ва кормандони мақомоти суғурта ҳам ҳаракат мекунанд, ки ҳамин масъала, агар ҳуҷҷатҳоро дуруст, сари вақт омода карда пешниҳод кунанд, баъд маблағи суғуртапулиро медиҳанд. Хуб, шумо гуфтед, ки ман ҳамин чизро дар таҷрибаи худатон во нахӯрдед, аммо ман як суоле доштам вобаста ба он, ки буданд ҳолатҳое, ки дар вақти хизмати ҳарбӣ баъзе аз, гӯем ки, сарбозон, хизматчиёни ҳарбӣ ё ин ки аз хизмати ҳарбӣ маслуб шуда омаданд ё ин ки дар ҳамонҷо вафот карданд. Ана ҳамин тоифа сарбозоне, ки маҳз дар ҳамон хизмати ҳарбӣ, қисмҳои хизмати ҳарбӣ ҷароҳат ё ки фавтиданд, оё онҳо низ дар баробари он ки ҷуброни зараре, ки пардохт шуд ё пардохт нашуд, суғуртаам гирифта буданд ё не? Ҳамашон гирифта буданд. Ҳамашон гирифта? Маҷрӯҳ, ярадор шуда бошад, албатта. Барои чӣ? Барои ин ки пеш аз муҳлат рухсат намудани ҳамон маҷрӯҳ, ярадор, ӯро бояд дар госпитали ҳарбӣ муолиҷа кунанд ва госпитали ҳарбӣ ба ҳамин омода намудани ҳуҷҷатҳо камтар аҳамият медиҳанд. Ин як. Дуюмаш, хайр, дар бораи вафоташ гӯем, ин аллакай бечуну чаро, дар инҷо ҳатто саволам пайдо шуданаш. Лекин баъзе, ки пас аз ин ба қисмҳои ҳарбӣ рафту дар онҷо боз барои рухсат намудан ӯро ҳуҷҷатҳоро омода мекунанд, агар ҳамин вақт ба камтар хатогиҳо роҳ дода бошад, мумкин баъзе вақт нишон медиҳанд, ки ӯро аз рӯи касалӣ не, аз рӯи вақте ки бемор шуда кард, вақте ки ӯро масалан аз тарафи госпитал, комиссияи госпитал муайян намуд, ки ӯ лоиқи хизмат не, он вақт вай аллакай масалан аз рӯи қонун рухсатӣ шуданаша вақташ омад, масалан 2 сол хизмат кард. Ва командирон баъзе ҳолатҳо буданд, ки дар ҳамон ҳуҷҷатҳо Сабаби рухсатии ӯро ҳамчун беморӣ нею, ҳамчун аз рӯи қонун неста буданд. Дар ин вақт албатта буд дар таҷриба, ки мо ба камтар мушкилӣ ҳамин масъала дучор шуда будем, ки дар ҳуҷҷатҳояш ӯро аз сабаби беморӣ нею, дар даст ҳуҷҷатҳои беморӣ дошта бошанд, ӯро аз рӯи қонун, гӯем ки аз рӯи фармони президент ӯро ба рухсатӣ ҷавоб дода буданд. Ҳамин хел проблема буд. Хуб, аз рӯи ҳамин таҷрибае ки шумо гуфтед, ки гирифта буданд, гуфта метавонед, ки масалан аз чанд пул то чанд пул гуфтанд онҳое ки масалан ё маслух шуданд, ё саломатишонро аз даст доданд, ва онҳое ки масалан ба қавли ҳадди ниёиш, агар гӯем, ки фавтиданд, масалан? Якумаш дар ин ҷо, ки ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ якхела, як маблағи якхела ки суғурта карда мешаванд. Дар вақти вафот ман медонам, ки 4000, дар вақти беморӣ кати пеш аз муҳлат рухсатӣ шудан ё ки ярадор шудан, маҷрӯҳ шудан, ҳамонам ярадору маҷрӯҳ се категория дорад, ҳамон фарқ мекунад. Агар хато накунам, ба сабаби бемориш, ба фикрам, як одам ба ман муроҷиат кард, баъд вақте ки пурсам, ки ба ман 1000 сомон додам, гуфтам. Хай, маҷрӯҳу ярадор шуданаш агар категория вазнинтар бошад, ба онҳо зиёдтар. Дар вақти вафот карданаш 4000 сомон. Хайр, ин маблағи калон набошад, хайр. Ташаккури зиёд. Суоли охирин, устод. Мо дар бораи аллакай суғурта ҳам гап задем, аммо як суоли дигар ин аст, ки ба мо ҳам муроҷиат мекунанд вобаста ба ҳамин кӯмакҳои яквақта. Умуман, ҳамин кӯмакҳои яквақта чӣ хел аст ва бо кадом тарзу усул ва чӣ миқдор дода мешавад? Ҳар як шаҳрванд, хизматчии ҳарбӣ ҳамчун як шаҳрванд, барои барқарор намудани зарар, ки ба ӯ расонида шуд, ҳуқуқ дорад, аз он ҷумла кӯмакҳои яквақта. Кӯмакҳои яквақта аз тарафи Вазорати мудофиа дода мешаванд. Дар кадом вақт? Дар ҳолати фавтидан, дар ҳолати дар вақти хизмат ярадор ё маҷрӯҳ шудану пеш аз муҳлат аз хизмат рухсатӣ шудан ва дар вақти беморӣ, ки ин сабаби пеш аз муҳлат ба рухсатӣ ҷавоб дода шудан аз хизмати ҳарбӣ. Кӯмакҳои яквақта барои шахсоне, ки дар вақти хизмати ҳарбӣ ҳалок гаштанд, ин ҳашт маоши ҳадди ақалли дараҷаи якум. Ин агар ҳозир ҳисоб кунем, ки ҳам 410 бошад, ҳашт, ин қариб ки 303 300 сомон тақрибан. Масалан, шахсоне, ки аз рӯи беморӣ ба рухсатӣ, пеш аз муҳлат рухсатӣ шуданд, ба онҳо панҷ маоши ҳадди ақалли дараҷаи якум, ин тахминан 2000 сомон зиёдтар. Ва шахсоне, ки аз рӯи маҷрӯҳӣ ё ярадорӣ аз хизмати ҳарбӣ пеш аз муҳлат рухсат, ба онҳо шаш маоши ҳадди ақалли дараҷаи якум, ин тахминан қариб 1 500 сомон. Ин кӯмакпулӣ яквақта дода мешавад, ин аз тарафи Вазорати мудофиа дода мешавад. Ва умуман, асосан дар вақти ҳамин хел ҳолатҳо рӯй додан, аллакай командирони қисмҳои ҳарбӣ ҳамин ҳуҷҷатро омода карда, ё ба дасти ҳамон сарбоз месупоранд, ё вай бояд ягон рафта Амонатбанк ба суратҳисоб кушояд, ба ҳамон суратҳисобе, ки ба номи ӯ дар Амонатбанк кушода шудааст, ба ӯ мегузоранд. Ҳар бояд таъкид кунем, ки дар ин масъала, масъалаи гирифтани кӯмакпули яквақта, ин қадар проблема нест, муаммо нест. Муаммо бисёртар дар вақти гирифтани суғуртапулӣ. Дар ин вақти гирифтани кӯмакпули яквақта мумкин аз сабаби он ки Вазорати мудофиа ин масъала ки машғул мешавад, муаммо камтар. Сипоси бепоён, устод, барои як посухҳои мушаххас ба суолҳои шунавандагон ва тамошобинони мо, ки ва барои шумо хоса боз ташаккур мегӯем, ки дар подкастҳои, силсила подкастҳое, ки мо омода кардем, ҳамеша ҳозир будед, ки иштирок кунед ва барои, гӯем ки, аудиторияи мо, мухотабони мо мавзӯъҳои муҳимро якҷоя мо тавонистем бо шумо мавриди баррасӣ қарор. Раҳмат, саломат бошед, раҳмат, барори кор, раҳмат. Дӯстони азиз, ба шумо низ ташаккур мегӯем, ки моро то ба охир ҳамроҳӣ кардед ва силсила подкастҳои моро ҳамеша пайгирӣ намуда, онро тамошо ва гӯш кардед. Чун ҳамеша ба Телеграму Инстаграми мо обуна шуданро фаромӯш накунед. Ҳамаи пайвандҳо дар зери ҳамин подкастҳои мо ҷой дода шудаанд. Метавонед тамошо ё гӯш карда бошед. Ва инҷо ба фасли аввали подкасти «Дастархон», ки ба мавзӯи сабабу омилҳои сарбозшикорӣ ё аблаваи ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ бахшида шуда буд, хотима мебахшем. Фасли дуюми мо моҳҳои наздик роҷеъ ба масъалаҳои иҷтимоӣ бароятон пешкаш хоҳад шуд. Моро пайгирӣ намоед.